салом алейкум, бо шумо ҳастам. хушнос Ширин Ибронова. саволҳои бешумор додед барои гирифтани шаҳрванди Русия, яъне гражданства Российской Федератсия. ба саволҳои шумо ман пештарам ҷавоб дода будам ва имрӯз ҳам ҷавоб медиҳам. дар видеоҳои ман қариб 70% дар бораи ҳуҷҷатгузории Русия, яъне РВП, вид на жительство ва гражданство видеоҳо аст. метавонед бинеду истифода баред. ва ба саволи шумо имрӯз ман фақат дар бораи РВП ҷавоб медиҳам ва ба дигар видеоам дар бораи вид на жительство мешавад. киҳо барои сабукӣ метавонанд РВП гиранд? нафароне ки университет, яъне ки коллеҷ ё техникум хатм кардед дар Русия ва диплом доред, ё ки ақди никоҳи қонунӣ доред, зан ё шавҳари шумо яъне шаҳрванди Русия ҳаст, ё ки пагос программа переселенс аз ҳамон давлатҳои худ, яъне фарз кардем аз Тоҷикистон ба шумо иҷозат доданд ки ба Русия биёед. дар асоси ҳамин программа шумо низ тестар РВП мегиред ва тестар ба муҳлати кӯтоҳ гражданство мегиред. ва нафароне ки дар асоси квота, яъне солҳои дароз дар Русия кор доред, мутахассисони соҳаи тиб масалан кор доред, разрешение на работа кати, ё ки патент кати кор карда истодед, шартномаи меҳнатӣ, трудовой договор, шумо низ агар барои квота гирифтан ариза супоред, ба шумо квота ҷудо карда диҳанд, шумо низ метавонед ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани РВП супоред. ва вақте ки ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳоро дар асоси қонун ҷамъоварӣ кардед, бояд ки тарҷума шаванд ба забони русӣ ва имтиҳони забони русӣ месупоред, сертификат мегиред ва тамоми духтурҳои лозимаро бо направлени поликлиникаи ҷои регистратсия мегузаред. хулосаи духтурҳо бояд бошад, шаҳодатномаи таваллуд, паспорт, диплом ва хатти ЗАГС дошта бошед. хатти ЗАГС надошта бошед, справка аз ҷои истиқомат ки шумо умуман оиладор нестед, ва сурати 3,5 ба 4,5 6 дона ва 2 дона 2 экземпляр, яъне ки заявлени ариза анкета пур мекунед. натавонед ҳамунҷа назди фемезҳода ҳаст шӯъбачаҳое ки ба шумо мефаҳмонанд ва пур карда медиҳанд ва ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ мекунед, навбат мегиред, ба ҳамон фемез рафта ҳуҷҷатҳои худро месупоред ва муддати 2 моҳ бояд ки ба шумо РВП диҳанд ё надиҳанд, ба шумо ҷавоб медиҳанд. агар ба шумо РВП ки доданд, дар ҳамон печати загранпаспорт печати РВП-ро мезананд, муҳлати 3 сола ва шумо бояд ки муддати 7 рӯз регистратсия кунед. агар регистратсия накунед, шуморо штраф ҷарима мекунанд. шумо регистратсия метавонед 1 сола ё 2 сола ё 3 сола регистратсия карда. нафароне ки РВП надодан, отказ карданд, шумо аз онҳо талаб кунед ба тариқи хатӣ ба шумо ҷавоб диҳанд. шумо метавонед баъд асосро фаҳмед ки дар кадом асос шуморо яъне отказ кардан, рад кардан надоданд ва метавонед камбудии худро ислоҳ кунед. агар ғайриқонунӣ отказ кардан, метавонед шикоят ба суд баред аз болои қарори онҳо, яъне юристҳо, адвокатҳо муроҷиат мекунед, онҳо ба шумо аризаи шикоятӣ менависанд, мумкин ки ҳамон кори шумо пеш равад. нафарони видеоро мебинед аз аввал то охир. ягон саволҳо доред, марҳамат дар поёни видео дар комментарияҳо нависед. агар ки видеоро дидед, падилитса кунед ба дигарон, бо ин як кори як иқдоми хуб аст. агар лайк гузоред, класс монед, бо видео паҳн шавад, дигарон бинанд, истифода баранд, бо савоби калон аст. агар хоҳед ки видеои ман пурра ба шумо автоматически равад, марҳамат обуна шавед, подписат кунед. тамоми видеоҳои ман ба шумо автоматически мераванд, шумо дида истифода мебаред. видеои дигари ман дар бораи гирифтани вид на жительство аст, чӣ хел мегирам, ба кадом ҳуҷҷатҳо. саломат бошед. саволҳоро дар комментарияҳо нависед.